ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародарои азиз, дар навори пешина мо дар бораи ширкати Билайн гап задем, дар бораи сим-карта. Бисёри моро нафаҳмидан ва имрӯз мехоҳам ки подробно шумо да бифаҳмонам бародари азиз. Ва чизере ки шумо нафаҳмиден дар номере ки дар болои экрана ҳастам, бародарое ки дар саволои шумо ҷавоб метавам аз тариқи Viber, WhatsApp, Imo, ҳамин номерҳо да бинависед. Шуморо бо чизере ки ман натонистам фаҳмидан ва шумо мехоҳем фаҳмидан, шуморо мефаҳмонам бародари азиз. Ширкати дилерӣ ба мо пешниҳод кард ва гуфт ки ҳар нафаре ки через канали Путки Dabru сим-карта харидорӣ мекунад, 20% пуле ки вай сарф мекунад, яъне 100 рубле мепартоед, шумо 100 рублтона гап мезанед. Мақсад аю 100 рублаи шумо пул намегирад, анаму 100 рублае ки шумо дар ширкат мегзарад, ай ҳисоби ширкат мода 20 рубл мегзаронанд. Яъне шумо 100 рубле мепартоед, 100 рублеи худтона гап мезанед ва мақсад 80 рубл дар ширкат мерава ва ширкат 20 рублша, айму 100 рубла 20 рублша дар корои хайри мо ба мо бармегардонад. Хулас ҳар нафаре ки ман гуфтам мехоҳам моро дастгирӣ кунад ва мехоҳад ки ана ин проектҳои мо боз ҳам мисол пештар муваффақтар шавад, фақат аз шумо хоҳиш карда будем ки метавонем ки ба тариқи мо, яъне ба через канали Путки Dabru сим-карта харидорӣ кунед. Ва барои харидорӣ кардани сим-карта чанд сума истад, чӣ хелияй, ман гуфтам ки дар рақамҳое ки бозам мегӯям дар болои экран ҳастад бародаро, ба тариқи Imo, Viber, WhatsApp бинависен ва ҳамаи саволои шуморо анамуҷа ҷавоб метиҳанд. ва ман як чанд намуд чизоша шумо дар ҳозир мефаҳмонам. Сим-карта арзишаш бародарои азиз 200 рублай, дар дохилаш 200 рубл дорад. ва барои харидорӣ кардан танҳо шумо дар коре ки мақсад шумо дар ҳамон Viber, WhatsApp менависед, шумо дар номерҳоро равон мекунед, чӣ гуна номерҳо доранд ва шумо интихоб мекунед ва шумо дар коди картаро равон мекунед, дар коди карта 200 рубл мепартоед ва номерҳои карта, номерҳои интихоб кардаатона, скриншоти чеки пули гузарондагитона ва паспортона равон мекунед, дар шумо регистратсия мекунад. вақте ки регистратсия шид номерҳо шумо метавонед ки ай наздиктарин нуқтаи Билайн, яъне ширкати Билайн наздиктарин ба хонаи шумо кадомиш наздике, мерем паспортона нишон метиҳед, номерҳотона мегирем, бе пул мегирам метиҳандтон ва 400 рубли дига мегзаронем бародаро, яъне 600 рубл абонентская плата дора. Дар ин 600 рубл дохил меша бародаро, 600 дақиқа шумо суҳбат мекунед ва безлимитни интернет дора ва ба дохили ами Билайн безлимитни. ва бо метавонед ки ба фокуси худтон таърифша метавонед ки худтон биред дар ҳамон ширкати Билайн бозам ариш кунед. аз шумо як чӣ мерава, фақат ҳамин сим-картара через мо харидорӣ кунед. агар мо регистратсия кунем шумо да битием, мақсад аму 20% пули шумо ба кори хайр мерава. шумо бирен агар ки ширкати Билайн ам бихарен, ҳамун сим-картара ҳамун нарх мехарен, мақсад абонентский платаш ам ҳамун нархе ва итоги ҳеҷ чиз намебурояд. агар ки шумо через мо бихарен, шумо бидонед ки бародарои азиз ки 20% пуле ки шумо гап мезанед ба корҳои хайр мерава. ҳам кортон буд мешавад, ҳам аями сим-картаи харидагии шумо як ҳиссаш бигирем, як чанд ҳиссаш ба кори хайр мерава. бо кадоме чизе фаҳмид ё кадомеро фаҳмода натонистем бародарои азиз, метавонед ки дар анами рақамҳо ба тариқи Imo, WhatsApp, Viber муроҷиат кунед, шуморо мефаҳмонанд. бозам мегӯям бародаро арзиши сим-карта 200 рублай ва дар дохилаш 200 рубл дора бародарои азиз ва шумо метавонед барои харидорӣ кардани сим-карта танҳо сурати паспорта равон кунед ва маблағша ба тариқи Сбербанк пардохт кунед. ва вақте ки номерҳоро мо регистратсия мекунем, шуморо мегем мерен аз нуқтаи наздиктарини ҳамун Билайне ки ба шумо, ба хонаи шумо наздике, мерен паспортона дар уҷа метиҳед, номерҳои интихоб кардагитона мегирен, шумо да номера метиҳанд. боқӣ дар амони Аллоҳ Худованди нигаҳбони ҳайдаки мо ва шумо боша. ҳазор раҳмат бародарое ки моро мефаҳманд ва кӯшиш мекунанд ва мехоҳанд ки моро дастгирӣ кунанд. ҳазор раҳмат бародаро. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ассалому алайкум.